шакарангур, чаррас, муғчалонӣ, соҳибӣ ва ҳамин тавр 10 навъи ангурҳои лазизи Тоҷикистонро хатари нестшавӣ таҳдид мекунад. ин хулосаи таҳқиқоти донишмандони маркази биотехнологии донишгоҳи миллии Тоҷикистон аст. бар асоси ин таҳқиқот аз 200 навъи ангурҳои машҳури Тоҷикистон ҳоло каме бештар аз 100 навъ боқӣ мондааст. яке аз сабабҳо ҳамин ки ба воситаи ки сабаби ки пиршавии токҳо онҳо бурида парохтанд. баъд нодуруст нигоҳбинкунии токҳо ки бисёр рози мардҳо дар хонадонашон аз Тоҷикистон ба хориҷ рафта кор карда истоданд, дар хона танҳо занҳо монда ҳастанд ки ба токҳои худ ва боғи худ нигоҳбини дуруст карда наметавонанд. бисёр токҳо ба касалӣ гирифтор шуда баъд аз байн рафта истоданд. дар озмоишгоҳи маркази биотехнологии донишгоҳи миллии Тоҷикистон тақрибан 90 навъи ангурҳо парвариш мешавад. аксари онҳо навъҳои маҳаллианд ва барои сабзишу нумӯ дар манотиқи Тоҷикистон мувофиқанд. мо аз ҳамин навъҳои маҳаллӣ яъне бо воситаи меристемни яъне аз меристемаш онҳоро мо дар шароитҳои лабораторӣ зиёд мекунем. дар ин ҷо ҳам мо аввал интихоб мекунем кадом навъҳое ки лозими аст имрӯз барои ҷумҳурии мо, яъне дар бозори мо ба ғайр аз бозор яъне берун аз ҷумҳурии мо баровардан ҳамин навъҳои беҳтаринро мо бояд зиёд карданем дар кор. яъне мақсад чӣ? мақсади асосимон дар ин маркази биотехнологӣ ниҳоли беҷирму бекасалро зиёд кардан. корхонаи иҷоравии баракати ноҳияи Ҳисор дар 360 гектар замини лалмӣ боғи ангур дорад. аз 10 навъи ангур ки хатари нобудшавӣ ба онҳо таҳдид мекунад, дар ин корхона танҳо як навъ муғчалонӣ парвариш мешавад. ин навъи нодири ангур дар киштзори корхонаи баракат то 450 сентнер аз ҳар гектар ҳосил медиҳад, дар ҳоле ки ҳосили навъҳои маъмулии ангурзори хоҷагиҳо аз ҳар гектар 150 то 300 сентнер аст. дар ин ҷо боғҳои мо боғҳои ангурҳои ҳусайнӣ ва тойфӣ, боғи бичи глаз ва ҳусайнӣ дорем. дар поён муғҷалонӣ дорем. дар ин ҷо боғи зарифӣ беҳтарин ангури пешпазак дорем. дар ин ҷо дар кишмишҳо дорем дар заминҳомон. мо ҳозир бо насли ҳамиро мо кам кам аз ҳар ҷо аз Афғонистон ҳам овардем кишмишҳои свай. мо худамон дар ҳамин ҷо парварда кардем бисёри ҳамиро. дар ҳамин ҷо мо худамон зиёд карда боғҳои нав бунёд кардагӣ ҳастем. корхонаи ангурпарварии баракат дар сол то 2500 тонна ҳосили ангур ҷамъ меоварад ки тақрибан нисфи ҳосили ин корхона ба хориҷи кишвар содир мешавад. дар маҷмӯъ Тоҷикистон 36 000 гектар боғи ангур дорад ва дар сол каме бештар аз 170 000 тонна ангур истеҳсол мекунад. бештар аз 50% он ба Русия ва Афғонистон содир мешавад. аммо ангур аз маҳсулоти арзон дар Тоҷикистон нест, зеро дар мавсими ҷамъоварӣ дар бозорҳои дохилии кишвар арзиши 1 кило ангури босифат на камтар аз 6-7 сомонӣ аст.